салому дуриди бепоён дӯстони азиз, инак боз ман ба шумо пешниҳод мекунам компанияи пешрафтаи ҷаҳонӣ, компанияи Faberlic барои бонувон, занҳои хонашин, кадоме ки заказ кардан мехоҳанд ё ки кор кардан мехоҳанд, ба шумо занҳо ин як шавқи беандоза мешавад, барое ки шумо дар хона мешинед, кадоме ки дар ғарибия бениҳоят кори бигем ки ҳам осона, ҳам дар пеши фарзандот аз хона набуромада кор мекунед. Фарқ надорад дар кадом гӯшаи дунё шумо ғарибед, ҳатман шуморо ба кор қабул мекунанд. Ягон документ дар кор нестай, ягон аз синни сол вобаста нестай, хондагият хондагӣ нестед, фарқ надорад. ҳатман ки фақат завқи шумо бошад ё ин ки шумо мехоҳед ки туҳфа заказ кардан, марҳамат, метавонед дар ин ҷо заказ кунед, дар номерои болои экран буда нависед. Ҳатман ки ба шумо ҳам заказ равон мекунанд, ҳам агар ки хоҳед кор кардан шуморо регистратсия мекунанд. дар аввал ба шумо 20% скидка мешавад ва агар хоҳед заказ кардан ба шумо бо скидка равон мекунанд борҳоро. боқӣ салваранду хонобод. рӯзатон бахайр ба шодӣ дӯстони азиз. умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо шукронаи худосозим хубем. бесоли бес мо иҷо бо Фариза мехоҳем имрӯз тайёр кунем я намуд ширинии момагӣ ки номаш ҳаст ғалмандӣ. Фаризам намедона и чия. ба чӣ тайёр мешавад? Ба орд, намакоб, иҷо намакоб кардагим, шӯри бад нест, камтарак намак дахтагим, варени аз ҳандалак. ира асосан ба чӣ мекунанд? Ай варениш неу ҳалвошай ку нами шириниш ай ҳамхалии ҳандалак мекунанд, некем ай харбуза мекунанд, некем ҳандалаки дорум, барои мо ай ҳандалак мекунам. майма харбуза набуд, ай харбуза мекунанд. Асосан мегиранд дилаоша, амо дурноша мегиранд, пустоша мепартоянд, инаи чоша меҷӯшонанд бе шакар, бе ҳичи. Некем ма ира ай ҳандалак кардагим, шакар дохтагим. ба варени зардолугиам кунед меша, некем бояд асосанаш ба ширинии ширини неу ҳалвои харбуза катӣ бикунӣ. анака шуру мекунем. чӣ кор мекунем? Дар аввал ма ира дар штатив мемонам, баъд кардан мегирам. Фариза об будоза ки иҷа инами лавоша дар замин мерасона. инам халихай дӯстони азиз, шуру мекунем. инам халихай орд якум камтарак об андоз. чӯҷа андоз камтарак, ҳамаша не, камтаракш андоз. ҳамхали хамир кардан мегирем то дар кори мона хамир мона мешӯрем. бо шӯрида шидем, бо нишон метиҳем тона дӯстони азиз, бо андоз. ма орда намедонам чанд қа гирифтагим. бисёр одамо мегӯянд граммоша бинавис. ҳар каса чени оилаи худаш чанд қа мефоратона, не андоз, ҳамаш андоз. чанд қа мефоратона, чени оилаи худтон тайёр мекунед. ма чени оилаи худмон тайёр мекунам. ҳар кас чени оилаи худчон. аммо маҳсулотро фақат ки ма меандозам, нишон метиҳам. инам халихай хамира шӯрида шидам, бо нишон метиҳам. дӯстони азизи меҳрубон, нами хел хамири ма тайёр шид. камтарак сахтар омад ба фикр. баъд чӣ кор мекунем? инам хали кулчача мекунам. кулчачача мекунам. и кулчачаро мемонам дам мегира, як 10-15 минут мемонам дам мегира. баъд тунак мекунам. дастома нашуштам, дастом аммо хамири худаш. инам хали кулчача мекунам, мемонамша дам мегира. кулчача када шидам, хай бо нишон метиҳам. дӯстони азизи меҳрубон, инам хали 10 та шид. дили ма кашида ҳисоб дами 10 та шавад, дута чхале ки хай худтон медонед, мо 5 нафарем. ҳами 10 та бишавад, чӣ мекунем? дута ба сай мемонем, дам мегира. я 10 минут мемонем ки дам бигира. 10 минут 15 минут инам хали мемонам ҳамиҷо дам мегира. ҳозир варенира мекушом.
кӯшиш мекунам беолтарша бигирам, беолтарак мегирам. Баъд чӣ мекунам? Майда мекунам, ранги ҳалво мекунам. Баъд насиб боша бо вае давом метиҳем. дӯстони азизу меҳрубон, ира кушодам ҳамин қабуи ҳандалак кадестай. вақте ки Фариза тоқай, ина нигоҳ кунед, ҳоли ира бид. Ай ҳама чӣ метарса, ай мурча, ай замбур, ай чизе бош, ина мегӯ рӯи хона да ҳечи нестай. Неке ми дар чашмои ҳар чӣ тофта мегире, гира кадай нами бехимада мечаспа. инам хеле хай мегирам ҳам қабуи хушрӯ кадестай ки айма чӣ хеле ки хай бисёр медонед, ман дута маҳкам када будам. Якташа кушодам, дар шаварам будан, хай хӯрдан. ина яктай дигаша ози кушодаистам, ина худаш молоимак шидага. инам хеле хай як ҷоя мекунем, то ки ҳамаш хушрӯ шава. инам гуда ки ма ки ғам додестай. дӯстони азизу меҳрубон, анам хеле ҳамаша якта гирифта тӯнак мекунем. ордиш бисёртар боша, ҳеҷ гап надора. инам хеле тӯнак мекунем. тӯнак як мекунем, ҳар кас чен сковородкаш куна. ира ҳозир дар сковородка мепазонем. ма як бор дигам хеле як бор дигам тӯнак кадумша. инака кати Фариза ҳеҷ ки нестай дар хона. мо тайёрӣ ай саатои ой саат 2 нашида мо тайёрӣ дидестем. ҳозир биёред тӯнак мекунам барои ифтора. дӯстони азиз, ҳамин вақте ки рӯза дорӣ, баъд дилат ҳар чӣ кашидан мегира. барои мо дилем яке ҳамида рафта. мо ира тайёр кардагем. як бор дар ҳамин чимон дар канал як бор кати янгам тайёр кардагем. вай бо занаки калон медонист, хушрӯтар ма медонисту мекунанд. ира асосан дар чӣ мекарданда, вақте ки ман майда будам, очам қати моман мекард, ҳами нонакошо дар охали мепухтанд. дар зимистон ира мекарданд, дар танаи духовка, дар печка, дар печка мепухтанд. баъд давомша ба чӣ мекарданд дар вақт. инам хеле хай ишам хеле кадом тӯнактар боша, бо нақстарай сковородки ма бо фикрам ҳамин қай. Фариза оқ орд накун, аку иро ёрдам гуфтем тамом акуми худушам хеле чизоро нағз мебина. як бор дигам тӯнак мекунамша. баъд ҳамаша қариб тӯнак мекунам, баъд сар мекунам, барое ки иро як минутам ин тарафша нев, як минутам он тарафша намемонед. ҳами 30 секунд намеқа мемонед, дарав гардонда мегиред. дӯстони азизу меҳрубон, инам ҳамаша тӯнак кардам. ё ба фикрам аз сковородкаи ма дар калон аён, лекин хеле лавлавакошам мепазонем дар тани сковородка. инам хеле ҳамаша тӯнак кардам. анаку шурӯъ мекунем, сковородкаро мемонем гарм шава, бо шуморо ҳамроҳ мегирем. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле якташа мегирем, меандозем. ма якташа пухта гирифтам. баъд инам хеле меандозем, иш майдатар буда. меандозем, нигоҳ мекунем, пузуре ки пайдо мекуна, хеле дам мекуна. баъд тов метиҳем он тараф. маълума ай маълум неста, инам ҷо инам хеле камтара ки дам кардага хая тов метиҳемша, барое ки як тарафи ами пилта хушрӯ сурх мекуна, як тарафаш не. барои амо ё ки ин тарафашда бисёртар меояд чи сковородка. инам хеле баъд тов метиҳемша. инама тов додумша, ина ин тарафаш бо инам хеле бо дам мекуна. нигоҳ кунед, дам мекуна, бояд тов метиҳемша. натарсед, вақте ки вай дам мекуна натарсед. кадоме ки кадаги нестай мекуна якон бор. ҳами чиram тайёр кунед, бениҳоят ба мазза меояд. лаваш, тоқа лавашаш барои ягон шаурмай, барои ягон завтракай бениҳоят ба мазза. инам хеле мегирем, аку мегирем шира. дар инҷа мемонем. ай болош як камтарак об мезанем, камтарак бо руша пушонда мемонем. ҳам хеле ҳар якташа ҳам хел мекунем. дӯстони азиз, ма ҳамаша пухта шидем, бо нишон метиҳем.
охирон таракаш омад, сирха ки бад меша, барое ки сковородка ҷӯши бад меша, барои вай аввалошта кам тарак сафедак меша, ина хеле сафед тарак меша, бо охири таракошта сирхак меша. Инам хеле хай дӯстони азиз, охиронш пухтастан, нигоҳ кунед, охиронш калонтарак, я 4 ташам хеле калонтарак будай. Ина иҷадай не пухтагиём. Насиб бошад бо хушрӯтар нишон метиём. Ишам бигирам. Инам хеле хай я бор дигам нишон метиём. Чикор мекунӣ? Ина мо фаберлик дорем угу. Мо фаберлик дорем. Ини тамом, абдулук. Инам хеле хай дӯстони азиз тайёр кардам. Ташаккурбон. Ана ки ина хел мекунем. Ай поён сар мекунем. Чикор мекунем? Ачма мен варени метавонам. Инам хеле дар нимуш варени меандозем. Андоз, як қошуқ андоз. Як қошуқ андоз ва тунук кун. Хушрӯ нарезони. Як қошуқ дигам андоз. Шит. Инам хеле дар нимуш варени мекунем. Давомгиш. Бе, давомгиш бес. Баъд инам хеле мепечонем. Хой давомгиш меша. Инам хеле мепечонем ша. Мон дам мегирем, ҳамаша ҳам хел мекунем дӯстони азиз. Дӯстони азиз бо мегирем мепечонем. Дӯстони азиз, барои чӣ ов мекунам? Барои ки инам хел мекунӣ, инам хел мекунӣ, намешканад, намедарада. Барои вай ов мекунем. Бия, бия, нагавали. Шодаме худо. Инам хел хай дӯстони азиз, ҳамаша печондем. Аллакай ман роғана мондагиам. Гарм меша бирён кардам мегирем. Шодаме худо. Инам хеле дӯстони азиз, ду тарафшам бирён мекунем. Роғани қа бисёр дам не. Инам як слойша пушона мешавад. Инам хеле у тарафша як 2 минут бирён мекунем, бо и тарафша сирха ки хушрӯ мекунем. Баъд тайёр мешавад. Дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле красота тайёр шид. Бениҳоят нанигоҳ болош хрустяшяй. Болош хрустяшяй. Дарунаш миахкинкяй сочни. Хайнам хеле тайёр кардем. Бениҳоят ҷӯшаёле. Дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Насиб иншалло барои бега ҳама чӣ тайёр мекунам. Якем аллакай ин видео ба фикрум 15 минут шида. Ҳамаша оста нишон додам. Ина иша якум кадагиём қихнуктарай. Мечаши Фариза? Не. Иам боша мега ма шавдақти шумо мехӯрам, ози ма бихӯрам ба шумо бихӯред ма бестун мега. Некем ин намехӯра рангаки. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Худоҷон хай дӯсто азиз. ҳамамона рӯзаву намозомона ба даргоҳш қабул бигардона дар ин моҳи муборак. Ина хай Фаризаам як хайи хушрӯ буга. Угар хушрӯ.